Ина ира бини. Шербачо ина вақт шудам дуромадем. Як ҷои зебо. 5:30 6 шидиса. Ина як гусалаи диму момеисай. Ия мегӯй ранги ман зур шума боша дар ҳамин лои. Ана бо пеш помона мегӯй. Азиз. Бошам ҷо мешиноса. Касе ҷоша мешиноса комментария да бинависа шерои нар. Нигоҳ чӣ хел зура. Ҳақиқатан дамада маъқул беҳтарин ҷо. Кӯйбошон меем ба дидори анам бародарони азиз. Дӯстони азиз, ин навори моро илтимос аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ба дӯстон барои худтон паҳн кунед. Имрӯз сайр гашти мо дар вилояти ай Қурғонтепа ба Калхозобод рафтесем, а? Соати 1:01. 01:01. 01:01? Дуруст рафтесем? Раҳим Продакшн. Салом алайкум дӯстон, ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн. Як бор оператор ишомте раҳра нигоҳ кун. Имрӯз мо ба дидорбинии беморумон ба анаму худи шаҳри Қурғонтепа рафтесем. Нигоҳ кунед раҳра чӣ хела дӯстон азиз, дар ҳақмон дуо кунед иншаалло ки бо кӯшиш мекунем нафарое ки нав съёмка кунем, дастгирӣ кунем. Фақат шумо ай шумо чӣ мехоҳем дӯстони азиз, ки мо барнома мекунем, сабаби асосӣ шумо ин ёрдам мекунем дӯстони азиз. Ина як бор бинен ҳолата дӯстони азиз, мо дар раи Душанбе Қурғонтепа қарор дорем ки ҳатто пешта намебинӣ, ягон майда пешта намебинӣ дӯстони азиз. Дар мошина нигоҳ кун, намебиниш ки чӣ хеле рафтесай. Одаи бача нигоҳ. Бача нигоҳ. Чӣ дуромадем? Худмон дига куҷо мерем? Фақат дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии мо илтимос эҳтиромона хоҳиш мекунам. Нигоҳ ҷа ях будай, била дидӣ мошинои раҳ бомесан кун. Фақат я дастгирӣ кунед шерои нар. Ҳозир мерем ба дидорбинӣ аҳли дин, акай Кароматулло ва дигар шахсиятҳое ки иншааллоҳ ки мо ҳар рӯз пешкаши шумо мекунем. Шумо мебинед дӯстони азиз, миннатдории худро ба ҳар яке шумо мерасонам. Ягон камбудӣ, ягон кори хатои тарафи мо гузаштагӣ бошад, бахшиши зиёд, банда бекамбудӣ намешавад. Мо дар роҳи сафед дар ҳақмон дуо кунед иншааллоҳ ки дуои шумо мардуми ғариб мустаҷоб мегардад. Ман боварӣ комил дорам ки иншааллоҳ ки моро дастгирӣ мекунед, дар бар монед дӯстони азиз. Худо нигаҳбони мо ва шумо бошад. Ҳар яке моро Аллоҳи меҳрубон дар паноҳи иззати худаш нигаҳ бидорад. Ба мо сафари хуб, сафари нек, ба шумо бародарони ғариб бурборӣ, тамоми кортонда орзуи калон орзумандам ки ҳеҷ гоҳ сари хама набинен, ҳама вақт меҳнати ҳалол бо шарафона кунед. Нишон кунед иҷара ина нигоҳ кунед, иҷа куҷо шид дига намефаҳмем. А уялӣ шид, уялӣ, уялӣ. Дӯстони азиз, ина мо раҳи худро давом додем. Ира бинед пагодаи раҳи Душанбе Қурғонтепа чӣ хелай. Аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, ин ҳаво беҳад ҳавои хубай. Ҳатто чӣ хел бигӯм барои шумо, шунидан кай бувад монанди дидан мега. Хитон биёем бинед, мефаҳмед. Мардуме ки ҳамин раҳда бисёр мерава мия, медонад ки раҳ чӣ хелай, пагодаш чӣ хелай. Ҳозир мо Қирған медроем, ана мо маъюбо, бародарон ва ана мо нафарони ниёзманда съёмка мекунем ва ҳар яке шумо пешниҳод мекунем. Аз шумо ин қадар ки мо хостем ҳамин раҳ рафтан, ҳам ҳар як чиза ба ҳар яки шумо пешкаш кунем дӯстони азиз. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошад. Дал шуморо ҳамсафар бошед, тамошо кунед исусраишон шуд. Ина дӯстони азиз, раҳи сини хонаи акай Кароматуллошон рафтем. Говара нигоҳ кунед, чаридесай аҷаб ҷои зурай қишлоқиро бинед. Ина диден шерои на? Ин сини хонаи акай Кароматуллошон Абдураҳмони Ҷомӣ Чапаев. Касоне ки ҳамисо бошанд медонанд ки куҷос рафтесему чиай. Иҷа як ина шери нара нигоҳ кун, харқати рафтаесай. Ина деҳаи Обшорон. Диден дӯстони азиз? Ина ҳозир бо далча мебинем иншааллоҳ ки бисёр ҷо мерем. Инак дӯстони азиз, боз мо ба ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ба Кӯйбошон меем ба дидори анам бародарони азиз. Дӯстони азиз, ин навори моро илтимос аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ба дӯстон барои худтон паҳн кунед. Имрӯз сайр гашти мо дар вилояти Хатлон мешавад. Далшиш бо мерем дигар ҷо. Ҳозир акай Кароматулло ва дигар шахсиятҳоро дар Абдураҳмони Ҷомӣ съёмка кардем. Имрӯз мо бо Абдураҳмони Ҷомӣ хайр мегӯем то барномаи оянда. Фақат дастгирӣ фаромӯш накунед, далша тамошо кунед. Мерем мо бо ба сӯи Қурғонтепа, Вахш, совхози Вахш, Клапонкӯп. Ана он сӯ мерем. Самбуса. Барам тумана камера бигир. Ҳафти мух мақул ди бигӯ ча. Не биги любой нам. Алё, ана шерои нар. Ин ира нигоҳ тирмуз дар даст рафта иса бор фикр намекунад чӣ гапай. Ҳама ай пай зиндагӣ сарсону саргардон. Уже мо Қирғанда қариб расидем. Оли ҷои раҳ ремон рафтисай нав. Ина бинед дӯстони азиз. Ина дӯстони азиз, раҳам шукронаи Алло раҳи Душанбе Қурғонтепа беҳтарин шудааст. Дуо мекунем ки Худованд анам хеле раҳо обод шавад. Беҳтарин шудааст ки дар як соат мо то анами чира мием уже. То Қурғонтепара мерем. Ина нигоҳ кун, беҳтарин кора, беҳтарин чиза пешкаш кардасан, бинед. Ҳазор раҳмат ба коркунони анами раҳ ки беҳад кори хуб кардасан, кори савоб кардасан. Ҷобулло чӣ хел мешавад? Иншаалло ки камаш мондаи раҳра соз кардан. Бисёр ҷош бучуда иҷа ҳамин ҷои ба фикрам обгузароша қадар вақт кашидеса ким чӣ хелай. Не крандош рафт, камазош рафт, ҳама хизмат дам. Бо дальше дӯстони азиз тамошо мекунем. Ина дӯстони азиз даромади вақт шудаем. Ана ҳозир бо дальше мебинем иншаалло. Ина учам сев фурӯхтисай. Ҳар яка саҳифаи зиндагиш. Ина мо Абдураҳмони Ҷомӣ бромем рост тарафи Вахш. Ини шефа гузаштем, мерем. Фақат дар ҳақ мундо кунед, дальше тамошо кунед. Ана дӯстони азиз, баъди Абдураҳмони Ҷомӣ Қурғонтепа дуромадем. Ин илове Кушониён, дӯстони азиз. Боз ба ҷорбинӣ бародарон барои Кушониён омадагем. Боз дар шиш мерем, аз ҳар як ҷое ки имрӯз мо сафар мекунем ва ҳар як шумо як чизи хуб пешниҳод мекунем. Фақат дастгирӣ кунед, мардуми Кушониён бошед, лайк бизанед, дастгирии шумо пешравии мо. Дальше мерем, боз бо дуруношон нишон метем дӯстони азиз. Бо дар роҳи сафед. Дуруни Кушониён ина бинед. Аҷаб шаҳри дилорои Кушониён. Нишонаш. Дидем дӯстони азиз, ина ҳамаш аҷоиботай. Беҳтарин ҷо будай. Фақат дастгирӣ кунед шерои нар. Мо мерем далчиш. Бо иншоалло ки чизои хуба мебинем мардуми Кушониён. Боз бо худи Вахш мерем. Ина дӯстони азиз, ҳаёти ма. Ҳо, на говара дидем, манам хеле будам. Говчарон. Ина эвзе Вахшда расидан монад, дуромади Вахша, а? Ина дӯстони азиз, нигоҳ кунед, касе ина замино гандума чошидагиан, оли ҳамаша нишонтон метавон. Ина акам чира гирифтиса лихай килкай. Ана дӯстони азиз, мо ина медуроем Вахшда. Ниҷа чи не ҷамоати деҳоти маслуми маҳдуди Бӯстоно. Бӯстон ниҷа ина даромади ноҳияи Вахш. Ина ина ба ҳазор оли бо дурунда илове Вахш дора. Ҷода мебинем. Ина дӯстони азиз нигоҳ кунед. Ина дидем шербачо, ина Вахш дам дуромадем. Як ҷои зебо. Ина мардум бин. Ина шерои нараби, Худованд умршона дароз куна. Хизмати ҳанами раҳ дан, тозагӣ гарави саломатист. Шавда светомӯз кор мекунад, светомӯзкош. Ана шерои нар, апо, хоҳаро, ҳама каса саломат бошен. Инҷода илове Вахшам будай, а? Ина ҳама ҷо лове шудагиай. Ина ҷашам успед кардем. Ина газам бинен 7:30. Ина сешанбе бузург. Ина одамо. Ана ҳозир якмо дурин Вахш намедорем, ҳамин светофорда тарафи дасти рост мерем, а? Не, тарафи дасти рост мерем, а? Ҳозир мо совхози Вахш мерем, а? Совхози Вахш. Хлапонки дигас мемонад. Дайрора нигоҳ ях карда ё ош рафти саб. Ина светофорам кор кесай. Шукронаи Аллоҳ, ҳазорон бор шукр. Мардуми Вахш бинед ки нагӯянд ки съёмка накард. Ина бародаро, Мо ис райони Вахш номедорем. Уруҷи дуруни районаш даем, а? Ина район ис мемонам, мо ис мерем. Касоне ки ҳамин боша, ина медонам. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ина мо совхози Вахш мерем. Ина сар чида ки роҳҳои қитир қитир. Шербачо, апо, хоҳаро, бародаро, падаро, модаро, касе ки қишлоқда зиндагӣ кардагӣ боша, ин хел гов мол инем, дарахтои туту инем хел говковиро бина, бовар ки мега вое вое. Ана нигоҳ кунем. Ана говро ҳама айпаи зиндагӣ. Гирифтам. Ин ҷо ҷои тӯйгузаронӣ, шав арӯси мардуми Вахш буда. Пикет меган, чӣ меган, мо успед накардем, гузаштем. Ман ме ай пикет микет коем гов мула нағз мебинам. Мухлисои ман ҳамаш мардуми деҳқонан. Ина гова дидем, ҳама пикет микет. Худо ҳамаро ба ҳамтари хурсандӣ тӯйш бигузарона. Ин барбари дайро мерем, а? Ин канал ай дайро ҳам нест, хай. Боимаш кардем. Мана дӯстони азиз, ин лаҳза мо қарор дорем дар совхози Вахш, шаршараи совхози Вахш. Нигоҳ кунед, хеле зур агида пишини асаб ором кунӣ. Инҷа чида ҷои овбозӣ, моҳиқапӣ, ҳама чиз дорад. Ман ҳамин хел ҷора тавсия метавем мардуме ки ҳамин территория боша, онҷо мешиноса. Касе ҷоша мешиноса, комментария дар бинависа. Шерои нар, нигоҳ кунед, чӣ хел зура. Ҳақиқатан дамада маъқул, беҳтарин ҷо, аҷоибот. Хуш ба ҳоли мардуми ҳамҷа ки дар тобистон як ҷои роҳат аст. Мо мерем, дӯстони азиз. Дӯстони азиз, беҳтарин ҷо дар анави совхози Вахш буда, ки нигоҳ кунед, ки коприка чӣ хел ай. Мардум ба болои ана мегзара, ай қишлоқ ба қишлоқи дигар мераванд, чӣ қадар калон ай. Ҳамин хел коприк дар ҳамҷа беҳад бисёр ай. Аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, бинед ки як ҷои хуб, як ҷои беҳтарин. Иншаалло боварӣ дорам, ба ҳар яке шумо маъқул мешавад. Фақат чӣ кор мекунем? Дастгирӣ мекунем. Як ҷое ҳаста ки аҷоибот. Боз мегӯм, касоне ки агар аз анами минтақа бошанд, ҳамин ҷое ки мо навор мекунем бинанд, ҳатман фикр ақидаи худро дар комментария бинависанд. Бо мо дальше мерем. Беҳтарин чиза имрӯз мо насиби ҳар яке шумо мегардонем, дӯстони азиз. Фақат бо мо бошен. Рафтем, дӯстони азиз. Ана дӯстони азиз, ина мо кӯпур ки гуфтагира гаштем, исм мерем. Қишлоқ чӣ меган, ака? Ин маҳаллаи Чиқрак. Маҳаллаи Чиқрак. Ина ина исм маҳаллаи Чиқрака, барои ки дар Чиқрияй. Ина маҳаллаи Чиқрак. Ана барвар мерем. Эҳ, бача, ин шага калониша нигоҳ кун, нагираму. Э, ин намегаза. Мерем. Ова, соям ная. Ана дӯстони азиз, дидед, ана иҷа хона як бародар омадаге, мои бирён мехӯрем. Мои мо фақат ҳамин бале чӣ ки моием, гӯшт пӯш не. Ина нигоҳ чӣ хела. Ина ира бини. Ҳар як моя ки не ки мои зура. Ина шерои на бини. Як бошу мард бош, як хикоята тари нависа ки ака хан тавза кор фақат худо чикор кунед шерина. Шумо фақат дастгирӣ кунед, ҳамаш мешавад, дӯстони азиз. Бисёр ҷоҳо нашида намешавад, беҳтарин, дӯстони азиз. Боз бо дальше баъд нишон медиҳем. Диден, дӯстони азиз, ине Фархор колхози 40-солагӣ Балшавек меган. Ина ягон кас ягон тарафи мода нест. Лайк ҳамоно дастгирӣ кунед. Дальше ҳозир мебурем, ай баландӣ мебинем, як говмон гум шидай. Оҳ, говковӣ омадем, ака, худо биёбем шаб. Ай дила ки гова наёфтем. Эй, ана расидем иҷода. Ина дидӣ, ҳеҷ ка нест. Ин хеле ҷода съёмка шда метарсӣ. Ина диден, дӯстони азиз, ягон кас нест. Ина, дӯстони азиз, ина намози шомай, говкобӣ рафтисем, вақто нест. Иҷода қисми навбатии говкобӣ бисёриё гуфтанд. Ина дидем, мегӯ ки уже соат 5:30, 6 шидиса. Ина як гусала айдиму момеисай, ия мегӯй ранги ман зур шома боша дар ҳамилои ана бо пеш помона. Дӯстони азиз, хеле мерай гов кофта, ки гов биёй. Ҳе, он наша обара нест, охи нест. Чизи набудагира киҷо меёбӣ? Ура касе ягон си дига бурда. Ҳей, анҷода сета гов дидесем, кубрем, ҳамон боша ё не? Сета гов ҳамонҷо дастане, ки ягонташ сафед нест. Охи, била, бесеби кор дорам.